шумораи бародару хела зиёд шудан. Бародарое ки через компания мо рафтан граница пересекат кардан, розиян, даволиян, алҳамдулиллоҳ. Барои ҳамин бародару агар ягонта шумода дар кор боша, пересечени граница Москва Казахстан 8000 бепересадка я водитель кати. Номерои телефон дар рӯи экран, номерои Айнура ба забони тоҷикӣ шумо метавонед занг занен, нависен, бронировать кинену смело муроҷиат кинен. Рӯзои сешанбе, ҷумъа, пересечение граница РГ Транс кати 8000 бепересадка. Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарум Абдуғафур Хусайнов, канали Тоҷдорон, район Таганский омадем. Ози иншалло я шаурмаи самсай мегирему. 6 хурда саволора пура менависему, дар давоми видео ҳамаша мефаҳмонем. Имрӯза видео дар бораи тарзи мошин ёфтан барои доставка, такси, курьер, грузовой, бизнес такси ва дигару дигар. Ана биёед ма шумо да як ситуация аҷоибота поделиться кардам. Гуфти ҳамо урусо субҳаналлоҳ бовар кунед, уже як 20 бор сёмка кардистам, гарм шудем дар даруни мошин. оғоз навия гуфта вообще магазин дуромадам, я бародари тоҷик дай ами меша моментое ки ам медуром вақти мардами тоҷик ами кадоме ки мешносам мебинам аз разам мефаҳмам ки шинохтан инҷа ҷои худтарифӣ не, просто ами момент кати хостум поделиться кунам да контент худаш худ чана мекунам, бояд кам кам мо позитивно вай кунем. И бародар мешносам, ара хай мега киҷои тоҷикистони, гуфтам ай Қурбонтепа, гуфт дар киҷои дидагим та, гуфтам хешотонум просто аидот бироварда. Зинда бошем бародару, рафтем. Агар аҳамият дода бошед, дар видеои гузашта бо ҳамроҳии акай далер вақти мо сёмка кардем дар бораи доставка, дар дасти мо варақ буд, рӯи варақ мо савол ҷавоб кардем. Видео аҷоибот омад, грамотно, красиво, по порядку саволу ҷавоб. Ман чиро дар назар дорам бародару, инам ка вақт ман ба варақ сёмка намекардам. Дар назари ман ин медонед чӣ хел буд? Ина чӣ хеле ки бисёриҳо шумо медонед, ман китобхониро дӯст медорам, китобҳои саморазвитие, психология, дигару дигар мехонам. Даже дар ҳамин китобҳо гуфтагианд ки ҳамин чизҳоро шумо метавонед дар варақ нависен, коротона, процесси корро тез барену дигару дигар. Но гуфти урусо ки ман ҳамин момента недооценивать мекардам. Фикр мекардам ки ука хуб нест. Чӣ хел ман дар видео мехезам варақ кати варақбозӣ мекунам ранги гудак. Но ошибкаи калон мекардам, чӣ хеле ки бисёриатон дидестен. Ина имрӯз ман уже полностью ҳамаро записат кардам. Чиро дар назар дорам, як совети бародарона дар зиндагиам ҳамин хеле. Як намедонам процесси бизнестона, як кори, як ҷуда кор мекунен, ёки спорт, машқ мекунен, ёки обични зиндагитона меша моментое ки нами қадар ягон чи ҳаста, шумо вайра признават намекунен. Шумо фикр мекунед ки қадар кори вай нестай, но ҳамин чиз бисёр кори шуморо решат мекунад, бисёр моментҳои зиндагии шуморо мисол осонтар мегардонад. Барои ҳамин ҳар як мисол қатраи чизе ки ҳастай, вақте шумо недооценивать мекунед, шумо бисёр чиро пропускат мекунед, бисёр чиро айдаст метен. Барои ҳамин ҳаракат кунед, ошибкае ки мо допускат кардем, шумо допускат накунед. Чунки инам ка вақт ман 10 бор 20 бор видеома мисол монтаж мекардам ва оғози чӣ хел ки шумо дидестен 10 бор 20 бор не 30-40 бор кардистам. Шухӣ дорам, яъне камтар шид шумораш. Мо метавонем ози рӯи пурра саволу ҷавоб кунем. Аренда барои такси, эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес, ё ин ки аренда барои доставка Матиз, Ларгус ва Газель. Биёин якум мо дар бораи такси мефаҳмонем, чунки шумораи саволҳо оиди такси хеле зиёдан. Ман айрӯи опити кори худам полностью ҳамаша ба қайд гирифтагиам. Айрӯи ҳамози ман диктоват мекунам. Мумкин ки ягон чиро ман пропускат кунам, ягон чиро шумо медонен, ё ки ягон чиро ман надонам, шумо метавонед дар комментария нависен. Иншаллоҳ ки ин чизҳо мардумда хеле интересиян, хеле маълумотҳои фоидаоваранд. Рости тарзи мошинёвиро ман ба 4 қисм ҷудо кардам бародару. Ана ози ман пурра карда шумо мефаҳмонам. Якум қисм иш шиносо, ёро бародаротон, дуюм ин мисол блогеро мешавад, сеюм қади кӯча ва чорум авито. Субҳаналлоҳ. олиам ёд нагирифтам. Бояд нигоҳ кунад амҷа. خیلی وقت استغفرالله. باور کن اگر یا 10 آدم گذشت و ما 10 بار پریسیونکا کردستم نه که ایجاش همه مونم. тарзи мошинёвиро бародаро ман ба 4 қисм ҷудо кардам. Биёин ман шумода пурратар мефаҳмонам. Якум қисм и шиносо ёро бародаро, дуюм блогеро, сеюм қади кӯча ва чорум авито. Чи ба қади кӯча ман ози шуморо мефаҳмонам бародаро, барои чи иҷараи хел навистам. Биёин ака ман ҳар як қисма шумода пурратар фаҳмонам. Якум шуд и шиносо бародаро, мисол ёро бародаротон, ёро рафиқотон, ҳамсинфо, хешу табор ва дигару дигар. Агар ҳозир ҳар як таъира мо номбар кунем, мумкин то охири видеоро мешинем уже фаҳмонда. Вақте ки дар мобайни ёро бародаротон, ёро рафиқотон нестай мошин, баъд уже шумода блогеро гуфта чиро дар назар дорум бародаро. Мумкин бисёриҳо шумо мегӯед блогеро ответ наметиҳанд, блогеро итари утари.
не бародаро. Ҳами любой блогер агар аҳамият дода бошен, агар ки дар бораи футбол съёмка кунад, дар мобайни видеош дар бораи ставка реклама кардагӣ. Ё якта автоблогер агар бинен тамошо кунен дар бораи мошино съёмка кунад, значит дар дарини видеош рекламаи автосервис, рекламаи мисол автозапчасти, рекламаи маслаҳу дигару дигара. Ё ки як спортсмена тамошо кунен, вай витамин реклама мекунад, протеин реклама мекунад, зал. Ҳар як блогер ҳар қисме ки ҳаста, ҳамун системаи кори хича реклама мекунад. Ҳамира бисёр мардумон намедонанд. Барои ҳамин вақте ки шумо дар мошин дар кора, дар YouTube занен работа в такси эконом или аренда, или ки мисол дар тарифи бизнес чанqa кор карда меша. Ҳамун видео дар ҳамун блогер по-любому агар ки диташта сеташта набошад, чорумдашта по-любому арендаи мошино ҳастай. Ана барои чи блогер? Барои чи ки блогеро ҳастанд хай одамое ки допускат мекунанд ошибка, ҳастай одамое ки мисол кам ҳурмат эҳтиром мекунанд подписчикошона, мисол бародарора ҳамара кито папала гуфти гапора амора рекламировать мекунанд, но ҳастанд шерои наре ки мисол пешай реклама кардан проверка мекунанд. Ҳар як хеле соф ай куча омадагӣ одамора реклама намекунанд. Шумо метавонед рӯи рекламаи мо смело муроҷиат кунед барои мошин. Ва сеюм қади куча. Қади куча гуфта чира дар назар дорум бародаро. Шумо мисол Москва даин хатор медонед ки як гала возможност аст Москва да барои астағфируллоҳ. Кай ма уже моменти мешава ки ёд бигирам, ёд бигирам. Я одам мегзара, ки мегзара аҳамият натам. Но ничего, субҳаналлоҳ, иншоаллоҳ ки мешава. Ҳамаш бародаро сеюм қади куча. Барои чи қади куча? Чӣ ки дидесен Москва бо гуфтестам ки агар рози берун бароем, ай пеши мо ҳами як 10 мошин бигзара, агар 5таш агар мошини обични боша, 5таш таксие. Изо накашен, забони русиро надонен, агар магарам ягон тоҷика биёвен. Изо накашен, манкнен, светофорда мебинен, заправкада мебинен, я тоҷика, узбека, қирғиза, уруса фарқият надора. Ин ҳами хел оддӣ чизоро бисёриё намедонанд, ба мешинанд меган мошин нест. Мошин ҳаст. Просто кофтан дар кора, желание кардан дар кора, тамом бародаро. Мере пешиш мепурсем, мегӯй, ну, машину ишо хочу работать мисол. Ягон компания зура совет бите. Я тоҷик ё ки я тай дигаша. Крайний случай мисол нашид. Тоҷики ё не? Тоҷики ё не? Ам 10та 20таштам рафти, агар наёфти 21-мш тоҷик меброя по-любому. Барои ҳами изо накашем бародаро. Москва мо коркунӣ омадаем, одамо ҳастанд чӣ короро мекунанд. А барои як пеши як кас рафтан парсидан бисёриёи мо изо мекашем. Чӣ хеле ки ҳозир нама съёмка кардестам, субҳаналлоҳ, дар съёмкам изо кашидесам, ягон кас мегзара нигоҳ мекунам. Намира бояд ман накунам уже. Ман чанд сол шуд блогерӣ мекунам, вай мекунам, но все равно чӣ хеле ки шумо дидесен, ҳамин качества, ҳамин момент мада олиам камтара. Мо бояд дарабатват кунем. ин чиз дар ҳама чиз ҳам хеле рол бозӣ мекунад. шиносо ёру бародаро, блогеро чӣ хеле ки ман шумо да гуфтам бародаро, ва қади куча. Дар қади куча ягон майда изо накашен. даже дар ҳамин чиз биёен, ман шумо да ба қайд мегирам. бародарое ки мепурсанд, мада менависанд, бисёриё сообщения менависанд, меган и тарзи кор шумо да нишон бите, бовар кунед бародаро, илтимос мара дуруст буфаҳмед, ман худам тоқаем. Шумо як галаен, ҳар яктай шумо да ман наметавонам бинависам, ответ битам ва чӣ кунем. Барои мо специально видео мекунем, ай рӯи видео мисол шумо бояд фаҳмонед. Вақте ки дар қади куча гуфта дар назар дорум, шумо метавонед смело ҳамун заправкада ё ки мисол мойкада ки ҷойда набоша, ҳамун узбекай, тоҷикай фарқият надора, доставкай, у таксияй, дигару дигар пешиш мерай, мегӯй як бор мада нишон те, один раз покажешь мне, как принимать заказы, как ехать. Ман боварӣ дорам ки ҳамо отказ намекунам. бовар кунед, агар якш отказ кунад, дигимаш ҳо мегам. Ва чорум қисме ки асосӣ мемона и Авито бародаро. Самый знаменитый сайт. Хо аки иҷа бисёриё мошенник ҳастанд, но ҷӯянда ёбанда чӣ хеле ки мегам бо бои мо буковӣ меёвӣ. Камтар бишинен, хутора ғам битен, занговат кунен, мардуми мо нағз мебинанд, меган мо тоҷик нестем, мо да наметиҳанд. охи хайм бози баҳонатона меёвен. Ма чӣ ба метавонам Авито ёфта, шумо наметавонед. ё ки дигар бародаро метавонанд, шумо наметавонед. хай 10 зан зади отказ кард, 11 зан зам. Мо бояд ами я момент да останавливаться накунем. Вообще 100 зам зад, 200 зам зад, бара биков биёв. Бара зиндагита пеш бара, охи падар модар хона да гуфти у гапо. Такси ба праваи тоҷикӣ савол бисёр меояд бародаро. Ман специально навистам ҳамин коғазда, чтобы аёдам наброяд, шумо да барасонам. Ягон хел намешава. Москвада ҳаракат кунед намешава. Ман советонам наметам бародаро. Барои чӣ ки уже азоби мардума дидестам. Дар Максимам, дар Индрайверам, дигару дигарашта аялав қапида бурда мошиноро маҳкам кардистиянд.
регистратсиятон ҳам намегзара. Шояд ягон шаҳрҳои Россия дар Челябинск, Сочи дигар ҷода бошанд. Ман намедонам, барои ҳамин штобе дуруст буфаҳмед, дурӯғгӯ набурам баъди пеши шумо да барои ҳамин абишат кардан наметонам. Такси бестаж ҳам намешавад дар Яндекс. Сразу мегум тона. Анаки такси бедепозит. Барои аренда гирифтан бародаро биён мавзу шумо дар айрӯи эконом мефаҳмонам. Дар тарифи эконом и примерно 5000 сар мешава боло. Тарифи комфорт и бизнес. Комфорт там примерно 15 комфорт плюс уже ай 15 сар меша, бизнес то 30-40-50 мерава. Анаки биён мавзу шумо да оиди авито предоплата машиникои мардами тоҷик фаҳмонамтона бисёртар мардами худмонай ва боварӣ дорам ки мобайни шумо да ягон таи шумо ҳам уже ҳамин ситуация да ғалтидагин авито предоплата меспора. Мардами мо менависанд ки балшому сажалению гуфти урусо бародаро ҳами хеле мраз одам дорем, бахшиши зиёд, камтар забоном уже неправильно вай кардем. Худо барои рост ҳидоятшон кунам. Менависанд ки бародарҷон мошини натай падиздай, хай ту омадан та 5000 партома страховкара пулш авитам биё биги 5000 мегзаронӣ ба ҳами. Ассалому алайкум. Бисёртар саволе ки меоя сразу комфорт плюс ё ки бизнес ё комфорт чӣ хел кунем? Биёин бо бародаро ман рӯи кори худам мефаҳмонам. Кадоме ки тамоман такси кор кардаги нести, конечно якм эконом, баъд комфорт плюс, баъд бизнес. Ози напрямую шумо вақти бизнес мебироен, ман намегум намешава, мешава даже может зур шава, но барои чашмтон уишидан, барои камтар раҳорура дидан, барои процесси кор, процесси Яндексу, навигатору, мисол таксометру дигару дигара фаҳмидан шумо да конечно эконом хубай. Чунки ози мисол меорем дар тарифи комфорт плюсу тарифи бизнес капризни моментҳо ҳастанд, клиентҳо хай бисёртар сум метавонанд чтобы спокойно комфортно раванд. А дар ин ҳолат шумо мисол представит кунед шумо заказ кардагем водитель бечора кофта мешина ки ҷора биҷикам чӣ хели кунам, баъд конечно шуморо заблокировать мекунанд ё ки рейтингтон мефроя. Барои ҳамин вақте ки шумо кор буромаданиен, тамоман кор кардагӣ нестен дар Яндекс такси, конечно як мочат эконом сар кунен. Биёин дута дига сухан мекунем оиди подключения бародаро. Чӣ хеле ки бисёри шумо медонед, средное подключение такси дар Москва комиссия парк яъне и 3%, 3-4%. Ҳастай паркҳое ки 5% мегиранд, ҳастай паркҳое ки 6% мегиранд, ҳастай 2, 1, даже 0.5 ҳам ҳастай. Ман вақте ки мисол реклама мекунам ё ки ягон вай момент меша ба мардами тоҷики худмон нағз мебинанд, да акмара дуруст буфаҳмед. Так усиш ман миллати худман пас заданӣ нестам, но ҳамин хел одамо ҳастанд. Унаоҷа 1% мегира, унаоҷа икам мегира, и тоҷик 3% мегира, и тоҷик 4% мегира. Баъд я ҳафта пас мебинӣ ки менависам мега братан ҳамун парки мара заблокировать карда, пул ма надоде, сай чӣ кор кунем? Намедонам даже чӣ бигум. Хай шумо хубтар мефаҳмед бародарое ки менависен як хелотон. Хай нависен, агар ман ошибка допускат кунам, ман ягон чира надонам, банда беошибка бегуноҳ намешава, бехатогӣ намешава. Иншалло мо ислоҳш мекунем. Но 1% и бессмысление. Ман ипе дорам, ман медонам, ман таксопарк доштам, ман амира медонам ки мисол кадом ҳолат дар ҳамин хуб мешава. Барои ҳамин бародаро дар ҳамин хел моментҳо ҳам эҳтиёт бошен ва биёин ман ози шумо да як бор дига таксопарк ватана мегум. 4-5 сол шуд мо уже ҳамкорӣ мекунем. Подключение 3%, курьер, экспресс-доставка, грузовой, Лада Ларгус, такси бизнес, любой чира подключат мекунад, любой шаҳр подключат мекунад. Шумо метавонед аюлави дунё подключатся кунену, мақсад кор кунен. Таксопарк ватан 3% моментальной выплате 803 212 11 10. Метавонед смело акай далерда муроҷиат кунед дар WhatsApp-шон, худо хоҳад шуморо подключат мекунад. Баъд биёен як моменти дигар ама шумо да мефаҳмонам бародаро, барои чи ки яде бор савол омадагӣ бад ҳамин ситуатсияра и ая тараф хуб нестаю, но ая тараф мумкин ки якак роли зур да бозӣ мекунад. Бахшиш ҳаминҷара камтар вай кардем, вале баъд ягон таксофар тамошо кунамара ба мега блин кори хуб накардӣ. Бачаҳое ки мисол як мошад ҳаракат кунен, штраф накунен, дуюм мошад кидат накунен, паркора мошиноро сахай накунен, назанем, мисол штрафотон кати нагрезен, но меша ситуация ки ягон таксопарк кати ҷанг мекунен, дар бораи шумо ягон гапи безеб навистагӣ, баъд ай дига ҷо шумо мошин гирифта наметавонен. Дар ҳамин ҳолат чӣ бояд кард? Мумкин бисёри шумо надонен. Оли пайдо меша одамое ки медонанд ба менависанд, мо медонем, хай шумо намедонен, бо ҳаста одамое ки намедонанд. Праватон брем просто алиш кунем. Праваи российский замена 2000 рубл места, яъне мақсад праваи российский дори, просто гум кардум мегӯй, мерай госпошлин намеспори 2000, правата ай сар мегири, даниёи ай парко тоза меша. Не, даниё тоза намешава, но туда серия номери нав мешава да праваи навад, уже пробит кунанд, ному фамилият намеброя. Агар хато накунам, ҳамин хел буд. Мо қариб уже ба охир овардем дар бораи такси. Ана основной чиз, чтобы пропускат накунем бародаро, депозит, баъд арендаи мошинҳо.
арендаи мошин кади биёем шуморо шинос мекунам. Тарифи экономия 1300 рубл сар меша. Ай район ай сину соли мошин зависит мекунад то 1800 1900 рубл. Тарифи комфорт ай 2000 сар меша. 1900 2000 Шкода Октавия Kia Cerato дигар то 2600. Арендаи комфорт плюс примерно ай 2700 и ай сину соли поёни мошин сар меша то 3500 3600 Toyota Camry 2022 дигар. Баъд конечно арендаи тарифи бизнес бародаро ай 3700 то 5500. Анаки дар бораи депозитиш бародаро савол бисёр меояд, жалоба ҳам бисёр меояд бародаро. Ман шумода мефаҳмонам. Ҳами мардуми хумон аҷоибанд. Манам як вақт мумкин шоядам хеле мекардаму, но со временем мардум одам фаҳмоиш дигар мешавад. Вақте ки мардум муроҷиат мекунанд оиди аренда депозит 10000 15000 мегӯянд, мисолан тоҷикои хумон ҳастанд. Ай тоҷик да мисол бо тоҷик сар мекунанд. Шумо тоҷико хуни тоҷикоро хӯрдаен, нахо 15000 депозит бигири. Ай тоҷико ахмақ. О бачаи мардак тада 2 миллиона мошинша додеста 15000 депозит дода наметуни. Ен аз самом деле бесен фикр кунем бародаро. Ман як бор мошин як бор додум аренда, як аз аренда неам як бародар да додум. То бега кор кард накард. Ман открита мегум бародаро. Ман ягон ҷои ваяш нест бихезам хизмат тариф кунам бигум ин ҳама чиз ман метам не бародаро. Хая бародар да додум. То бега омад сар да одам фикр мешавад чӣ мекунав мошин ки ҷоша зад чӣ хез зад. Шумо фикр кунем ки мошин 2 миллион 3 миллион 5 миллион мошина метиянтона 10000 депозит мо мезиқем. Оли ая уруси дига боша 20000 депозит метен бо мегарден амхе бо ам депозит онам возврат намекунам бо мегарден. Вақти ам зурмон ба тоҷикои хумон мерасад. Ина мехелем барои ҳами ҳаракат кунем бародаро. ҳами хелғулато да хе фикрои бад накунем. Берем биковем биёем битен депозит ам барои штрафои хутон мега. ҳамун депозитонам бармегардонам агар соз ҳай кунен мисол ранги ма ҳай накунен. Эҳтиёт кунен. Анаки мо уже иҷа қариб тамом мандем. Биёем дар бораи Матиз дар бораи доставка ҳам гап занем бародаро. Баъд ба ҳамин майда уже қариб овардем. Арендаи Матиз бародаро примерно ай 800 рубл то 1100 рубл сар мешавад. Кор дар Матиз тарифи курьер ва экспресс. Ну братчика, салом алейкум. Как ты? Алейкум салам. А? Алейкум салам. Молодец, как ты? Нормально? Аренда Матиз сколько стоит? Я не знаю. Откуда ты? Я с Кыргызстана. С Кыргызстана? Да. Жақшымсың? Ала. Bo'lyapsizmi? Gap yo'q. O'ting nima? Baygeldi. Fayzali? Baygeldi. Baygali? Man Abdug'affor. Аренда Матиз сколько стоит? Я не знаю. А работать как будем? Я не работал еще никогда. А когда будешь? Когда вырасту. Когда вырастешь? Да. Ай, машалла, дай голову. Ай, красавчик. Учишься на 5? На 4. И когда на 5 начнешь? Когда хорошо буду учиться. А когда будешь хорошо учиться? Не знаю. Скоро скажи, иншаллах. Да, скоро. Намаз читаешь? Так себе сейчас учу его. А? И сейчас его учу. Учишь, да? Мне мама говорит. Молодец, молодец. Дай Бог тебе здоровья. Удачи тебе, братишка. Хорошо, вам тоже. Спасибо огромное. До свидания. До свидания. Ай, машалла. Анаки нигоҳ кунем бародаро. Аренда Матиз ай 800 рубл сар мешавад. Аренда Матиз ай 800 рубл то 1100 рубл сар мешавад. Кор дар Матиз и тарифи курьер ва экспресс доставкай. Чӣ ки ман гуфтам, акай далершон подключат мекунад, шумо метавонед номерашон гирен. Ана бо савол меояд бародаро. Курьера кишта намешад дар тарифи доставка. То есть вақте ки шумо Матиз дорен, Шкода дорен ёки Polo, Kia Rio дигар тарифи доставка да кор мекунед. Доставка кати курьер и одновременная. Аренда Largus 1300 то 1700 рубл сар мешавад. Мумкин даже арзонтар ҳам боша, ай сол ай район зависит мекунад. Тариф экспресс ва грузовой медроя бародаро. Ози савол мешавад ки ман худам уже қариб пропускат кунам. Баъд ай ки ҷои ёра мо биёбем аренда. Все то же самое бародаро. Шарт нест мо такрор кунем ози. Чӣ ки ман дар бораи такси фаҳмондум. Марамат через бародаро, через блогеро, Авито, қади куча меброи мепурси я бародари дигара. Аренда Газел ёки Портер ай 1700 примерно сар мешавад то 3000 бародаро. Иҷа уже ай размери мошино сар мешавад ки кадом мошин кадом тариф да медроя. Газелодам кор хубай бародаро дар Яндекс ман видео кардагим, но видео соли гузашта буд. Иншолло ки рӯзои наздик дар бораи вай мо видео мекунем. Обязательно мисол ози подписаться кунед, агар подписаться накарда бошен, чтобы пропускат накунем бародаро. Ва биён ман охирон шашмода фаҳмонам и конечно ози мардум мо мегӯянд ки таъмия шаёдат бировардӣ. Аренда Kia кати Polo ёки Solaris дигар бе лицензия барои индрайвер. Ёрам примерно ай 1300 то 1700 рубл сар мешавад бародаро.
мо майда ба охир мерасонем бародаро. Шумо як хоҳиши бародарона ягон камбудӣ бошад нависен. Иншалло ки мо дар оянда ислом мекунем ягон ҷои вайш нест. Ягон чира мо пропускат карда бошем нависен дар поён. Мо хурсанд мешавем, мардум да дарс мешаванд, мардум да хеле дар кора хел маълумотҳо ва самый главный момент дар доставка и чизе ки ожидаемияи бародаро ина ҷайнаи хекна намедонам чӣ хел метова шумо да ира паркурам ждат мекунам бародарое ки мошини аренда метиҳанд бисёре хоҳиш мекарданд ки бирасонен нимая не жалко. мо як вақт ҳам хел мекардем, шояд бисёриҳои шуморо ҳам хел бошен, барои ҳамин вақте ки аренда мегирен илтимоси бародарона мошини хитон неста нормально айкнен как айхтон эҳтиёт кунен, чунки мисол мо 1 сум 2 сум ки аренда метем деки 20 сум 30 сум убитка меёрем паркода. Ҳамин кор хуб неста. Як мушкил рӯи одамгарӣ мо хуб неста ва дуюм ки даже дар ислом дуруст неста. Ба пишти ҳамин мо авария мекунем, ай пишти ҳамин ягон камбудӣ мекунем, касал мешем дигару дигар. Чунки ӯ бачаҳо мошина 2 миллион 3 миллион мошината доверият мекунам метиҳам мо мегардем лежачи полицейскиро рӯи садай кардам мисол кокс дода рушник бардошта ранги ма дар кор неста. ма открита мегум бародаро аки уже алҳамдулилло хела вақт шиду, но бидар моментое ки мо ҳам хела шукора допускат мекардем алҳамдулилло фаҳмидем мисол такрор накардем дига. Барои ҳамин ҳаракат кунен, чизи моли мардум да с уважением ҳурмат эҳтиром қатъият насиҳат кунен, тоза нигоҳ кунен ва дигару дигар. Иншалло ки рӯзои оянда видео дар бораи ё ки автомойка ё ки шаурма меша худо хоҳад. В общем подписатсияро ёдтон наброрен, ягон камбудӣ бошад нависен, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Ассалому алайкум.